ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред ва мо имрӯз дар бораи абзори ҷанги ҷанговари нави ташкилоти Hardcore Fighting Championship MMA Фазлиддин бо тахаллуси Карим Мадрахимов гап мезанем. ва пеш аз саршави видеоролик ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба инстаграми мо обуна шавед, чунки ҳама рӯза хабарҳоро мо аввал дар он ҷо пешкаш мекунем ва пас аз он бошад дар YouTube. Ссилкаи инстаграм дар описанияи видео ва ҳам дар комментария закрепитшуда қарор дорад. Фазлиддин бо тахаллуси Карим Мадрахимов аз шаҳри Тулаи Федератсияи Русия баромад мекунад. Рекорди касбии ӯ 3-0 буд ва акнун 4-0 гардид. Номзади устоди варзиш аз рӯи варзиши самбо ва ҷудо мебошад. Ӯ дар толори варзишӣ бо номи Хулиган машқу тамрин мекунад ва барои ҷанги дар пешистодаи худ омодагӣ мебинад. мураббии ӯ Афелия мебошад. Бисёриҳо фикр мекунанд ки мураббии ӯ духтар ин нодуруст аст, аммо дар ин бора Афелия гуфт ки ҳангоме ки дасти шогирди маро дар октагон мебардоранд, ин барои ман як фахри калон мебошад ва ман танҳо ба пеш ҳаракат мекунам. Ҳамчунин падари Фазлиддин ҳамеша мехостааст ки ӯ ҷанговари касбӣ гардад. нақшаи ӯ дар ҷанг дар ҳолати росто яъне стойка ҷанг кардан аст. рақиби ӯ аз шаҳри Твер Андрей бо лақаби Ушу Мастер Ефимов мебошад. ӯ ҷанговари кӯчагӣ аст ва иштирок дар ҷангҳо ин кори асосии ӯ мебошад. хуб, акнун мегузарем ба абзори ҷанг. дӯстон, пеш аз абзори ҷанг хоҳиш мекунам ки ҷанги пурраро шумо аз YouTube канали HFC яъне Hardcore Fighting Championship MMA ба пуррагӣ тамошо карда метавонед. Фазлиддин 23 сола аст ва рақибаш бошад 26 сола. қадди Фазлиддин 1.77 см ва аз Андрей бошад 1.76 см аст. вазнҳои ҳардуяшон 70 кг мебошад. мисли ҳарвақта ҳар ҷанговаре ки худашро тоҷик меҳисобад ва ватандӯст аст, албатта бепарчам намебарояд ва Фазлиддин низ дар муҳорибаи худ бепарчам набаромад. раунди якум. аз рӯи тану ҷисми варзишӣ албатта Фазлиддин аз рақиби худ фарқият дошт. рақиби ӯ Андрей усули тобиши бо зарбаро истифода мебурд, аммо аз тарафи Андрей бо муваффақият иҷро намегардид. ҳамин тавр дар дақиқаи чорум Андрей бо зарбаҳои пайҳами худ ба рӯи Фазлиддин зарбаҳояшро ба ҳадаф мерасонд ва ба пеш ҳаракат мекард. ҳамин тавр дар дақиқаҳои сеюми раунди аввал Фазлиддин ба пеш ҳаракат мекард ва ба пӯчаи чапи худ яъне хайкик ба сари Андрей зарба мезад. раунди якум аз ҷониби ҳардуи ҷанговар ҳаракатҳо ба назар мерасиданд ва ҳардуи ҷанговарон ба якдигар раҳм накарда зарба мезаданд. боз дар дақиқаҳои охири раунди якум Фазлиддин ба рақиби худ ишора мекард ки ман дар ин ҷоям, биё зарба зан, ва пас аз ин ишораҳо ӯ бо як фронткики олӣ ба шиками Андрей зарба зад. бозисӣ яъне пауза дар охири раунди аввал аз ҷониби ҳардуи ҷанговар дида мешуд ва ҳамин тавр раунди аввал ба охир расид ва ҳангоми истироҳат дар байни раундҳо мураббии Фазлиддин гуфт ки тактикаи ту ин лоу-кики дарунӣ, зарба бо дасти рост ва зарбаи паҳлӯӣ дар зуну мебошад. Твоя связка. Внутренний лоу-кик правый, боковой и колено. раунди дуюм. дар раунди дуюм чӣ гуне ки мураббии Фазлиддин ба ӯ фаҳмонда буд, ӯ ана ҳамин тавр оғоз кард ва ҳамин тавр Фазлиддин бо зарбаҳои худ ба пеш ҳаракат мекард ва дар дақиқаи сеюм ҳардуи ҷанговарон ба замин ғалтиданд ва аз боло Фазлиддин Андрейро бо урунҷи даст зарба мезад. ҳамчунин Андрей кӯшиш мекард ки аз ҳолати дар такбуда берун барояд, аммо Фазлиддини паҳлавон ин ҳолатро аз даст доданӣ набуд ва аз ин имконият ба пуррагӣ истифода мебурд ва ин дафъа аллакай зарбаҳои урунҷи даст сахт ба ҳадаф мерасид ва дар дақиқаҳои сеюм аллакай довари марказӣ ба Андрей огоҳ кард ки дар муҳофизат фаъол бошад ва дар ҳолати дуюми огоҳӣ довари марказӣ аллакай муҳорибаро дошт ва ҳамин тавр дар ин муҳориба бо усули нокаути техникӣ ғолибият насиби ҷанговари тоҷик Фазлиддин бо тахаллуси Карим Мадрахимов гардид. бо ин ғалаба сараввал худи ҷанговарро табрик мекунем ва пас аз он бошад тамоми наздикон ва дастаи ӯро, пас аз он бошад шумо мухлисони азизро низ табрик мекунем. Тоҷикистон ба пеш, раҳмати калон боша. пас аз ғалаба Анатолий Сулянов ба Фазлиддин гуфт ки ту аллакай довталаб барои камарбанд шуданро арзанда гаштӣ ва ҷанги навбатӣ ту барои камарбанди вазни 70 кг мебошад. хуб дӯстон, ин буд абзори ҷанги ҷанговари тоҷик Фазлиддин Мадрахимов. ҳам акнун дӯстон интизори набарди қаҳрамонии Фазлиддин мешавем ва ҳамчунин дӯстон барои дастгирии Фазлиддин дар зери ҳамин видео дар комментария Фазлиддин ба пеш навистанро фаромӯш накунед. ин он қадар вақти шуморо намегирад, аммо барои варзишгар як мотиватсия ва рӯҳияи боқувват аз тарафи мухлисон мегардад. хуб дӯстон, худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед, ба шабакаи мо обуна шавед, зангулачаро барои хабарҳои нав гирён кунед ва видеоҳои навро интизор шавед. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардед. то видеоролики навбатӣ, хайр.